Шумо бахайр, дӯстони азиз. Соле ки сипарӣ гардид, барои варзиши меҳан рӯйдодҳои муҳиму таърихиро ба ёдгор гузошт, чаро ки варзишгарони тоҷик тавонистанд дар чандин мусобиқаҳои бонуфуз ширкат намуда, ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ даст ёбанд ва ҳамзамон нуфузи Тоҷикистонро дар арсаи олам ба маротиб боло бардоранд. Албатта, дар ин миён намояндагони Федератсияи бокси Тоҷикистон ҳам кӯшиш карданд, ки ба натиҷаҳои назаррас даст ёбанд. Аз ин хотир мо дар ин нашри барнома пиромуни як соли музаффариятҳои муштзанҳои тоҷик суҳбат мекунем ва ба студия даъват намудем устоди варзиши Иттиҳоди Шӯравӣ, мураббии шоистаи варзиши Тоҷикистон ва ҳамзамон сармураббии мунтахаби бокси кишвар Мирзо Шамсиев. Хуш омадед, устод, саломат бошед. Қаблан ман мехостам аз шумо пурсон шавам, ки метавонем бигӯем, ки соли 2022 барои бокси тоҷик соли хуб буд ё шумо дигар назар доред? Натиҷаҳо ҳамин хел буданд. Моҳи январ ба якум маротиба дар шаҳри Ташкент гузашт мусобиқаи то 22 сола. 13 нафар боксёрои Тоҷикистон иштирок карданд, 11 нафар ҷоизадор шуданд. Якум ҷоям буд, дуюм ҷоям и мондагиҳо сеюм ҷое гирифтанд. Духтароям иштирок кардагӣ буданд. Дар вазни 48 кило Қосимова Сумая дуюм ҷо ишлоқ гирифтагӣ буданд. Натиҷае ки аз ҷиҳати варзишгарони калонсоли мо нишон дода шуд, соли 2022 чӣ гуна буд? Чемпионати Осиё, ки дар шаҳри Амман, Иордания, ба гузаштагӣ буд, ду нафар сеюм ҷо гирифтагӣ буданд. Метонистанд дуртар рафтан, якум, дуюм ҷоям метонистанд гирифтан, но аз тарафҳои доварои мусобиқа, ки иштирок карданд, моро камака хафа карда буданд. Хуб, дар маҷмӯъ дар чемпионати ҷаҳон ва Осиё муштзанҳои мо имсол чандон муваффақ нашуданд, ба ҷуз ҳамон ду нишони биринҷие, ки аз чемпионати Осиё варзишгарони мо ба даст оварданд. Дигар яъне ҳамун натиҷае, ки мо мехостем, умуман, гумонам, мураббиён мехостанд, ба даст наомад. Чун шумо гуфтед, қудрату тавони муштзанҳои мо то ҳамин ҷо буд, то ҳамин нишони биринҷӣ буд ё ки метавонистанд пештар раванд? Метавонистанд пештар рафтан. Гуфта истодам, ки доваррои мусобиқа ноҳаққӣ буд. Ноҳаққӣ буд. Шумо мушоҳида кардед, таҳлил кардед, аз кадом ҷиҳат буд, дар кадом варзишгари мо бисёртар мушоҳида шуд? Усмонов Бахадур дуюм маротиба баромад кардан да боксёри Тайланд қатӣ. Баъди якум раунд ҳисоби, ки додан тарафи Бахадур, нол буд, 5-0 тарафи Тайланд додагӣ буданд. Ба нишони ман 3-2 ё ки тарафи мо, ё ки тарафи Тайланд шуданаш дар кор буд. Баъд беилоҷ Бахадур ба гуфтанд, ки моро ҷиқида истоданд. Барои ҳамин ҳаракат кардан дар кор дуюм раунда. Имтиёз гирифтанд. Имтиёз гирифтанд, 4-1 дуюм раунд. Сеюм боям ҳамин хел. Чорум бой қатъи боксёри Индустон бо ҳамин корош сар шудам. А якум раунд ман надидам, ки Бахадур бой додагӣ буд. Ҳама раундоро бурид, но ӯ тараф додам. Чаро ҳамин доварон ҳамин гуна рафтор мекунанд, ба фикри шумо? Якум, ай тарафи Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кор рафтанаш дар кор, роҳбарои федератсия кор карданашон дар кор, қатъи конфедератсия Осиё, қатъи ҳозир АйБА шудагӣ, пеш АИБА буд, федератсияи байналмилалӣ, ҳамино қатъи кор карданашон дар кор. Пеш аз саршавии мусобиқа моро огоҳ мекунанд, ки протест қабул намешавад. Барои ҳамин мо наметавонем протест навистан. Миҷгона Самадова, яке аз бонувони муваффақи мо, 2 сол пайҳам мешавад, ки дар Ҷоми ҷаҳон миёни кишварҳои истеҳсолкунандаи нефт нишони тиллоро мегирад. Аммо чаро дар чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё Миҷгона муваффақ намешавад. Чӣ мебинед шумо дар касбияти ӯ, чӣ намерасад? Якум, дар варзиш жеребьёвка гуфтагӣ чиз ҳаст. Қуръакашӣ. Қуръакашӣ. Якум маротиба баъди қуръакашӣ ва Самадова Меҷгона ғалтид чемпиони ҷаҳон қатӣ. Чемпиони ҷаҳон фиреб карда, фиреб карда, бурида рафт. Ман намегӯям, ки Меҷгона суст кор кард. Чанд қад тавонист, ҳамиқа кор кард, се раунд то охир ғалаба кард, но натавонист буридан. И дуюм, Хакназароваям ҳами хел. Шоира Зулкарнайнова ду бой гузаронд, якум боиша бурид, дуюм боиша бой дод. Чемпионати ҷаҳон ба, ки моҳи май ба дар Турсия гузаштагӣ буд. Чемпионати Осиёбам ҳамин ва Тайпей қати ғалтидагӣ буд ва ду карата чемпиони ҷаҳон. Чемпионати ҷаҳон баям бо ҳами хел, якум бой ҳамон қати ғалтид. Аз ҳамин хотир? Хотири ҳамин. Дар маҷмӯъ, он натиҷаҳое, ки соли 2022 дар умум ҳам муштзанҳои наврас, ҳам муштзанҳои ҷавону калонсоли мо нишон доданд, ҳамун нақшаву ҳамун барномаҳое, ки мехостен амалӣ кунен, иҷро шуд ё на? Не, иҷро нашуд. Мана ҳозири 2023 ба нақша дорем, моҳи январ уже сар шуд. Аз 16-ум то 27-уми январ бо дуюм маротиба мегузарад мусобиқае, ки дар Ташкент гузаштагӣ буд, то 22 сола. Пурра бачау духтаро мераванд, иштирок мекунанд. Акнун роҳбарияти федератсияи бокси кишвар иваз гардид. Оё ягон нақшаву барномаҳои мушаххас аз ҷониби раиси нав рӯи даст гирифта шуд ва шумо машварат кардед, ки чӣ гуна бояд соли 2023 ба муваффақиятҳо ноил шавем? Нақша ҳаст. Нақша ба раиси федератсия гуфтанд, ки мо иҷро мекунем. Аммо ки январ сар карда, мана ҳозир дида истодем, ки иҷро шуда истодааст. Баъд ҳозир ҳаракат карда истодем, ки бачаҳоро пӯшондан, хӯрондан. Барои чӣ? Барои он ки дар мусобиқаҳое, ки мо иштирок мекунем, ки чӣ хел мепӯшад, ҳамин хел баромад мекарданд. Ҳозир единый форма мегӯянд, единый форма қатӣ дар мусобиқа иштирок карданшон дар кор. Шумо пешниҳод кардед ҳамон фикру ақидаҳои худро, барномаҳое, ки мехоҳед бояд ҷиҳати амалишавӣ ба роҳбарияти нави федератсия? Да. Чӣ гуна қабул карданд, чӣ назар? Қабул карданд, ваъда доданд, ки иҷро мешавад. Мусобиқаи бисёр иштирок карданашон бачаҳо. Значит, ҳар як сол пеш аз мусобиқаи калон шаш, ҳашт маротиба дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок карданашон дар кор. Баъд машқҳои дастаҷамъӣ пеш аз иштирок кардан мусобиқаҳо, ҳамин хел корҳо ҳастанд. Раиси федератсия гуфт, ки иҷро мекунем, фақат аз шумо натиҷа. Бошад, мо ҳам умед дорем, ки натиҷаҳои хуб ба даст меояд. Соли 2022, чун шумо гуфтед, бисёр барномаҳое, ки мехостед амалӣ шаванд, нашуд. Шумо хеле хуб медонед, ки машқҳои дастаҷамъӣ то кадом андоза ба варзишгарон таъсир мегузорад. Дар умум соли 2022 чанд машқҳои дастаҷамъӣ баргузор кардед? Оё берун аз Тоҷикистон ҳам буд? Не, набуданд. Дуруни Тоҷикистон ҳам набуд. Ҳар як кас зали худашон ба толори худашон. Толори худашон ба тайёрӣ дидагӣ буданд, барои ҳамин. Баъд бо чунин ранг гирифтани кор оё мешавад натиҷа ба даст биёрем? Ҳар кас, ҳар варзишгари хубе аст, ки дар толори худ тамрин кунад. Не, намешавад. Машқҳои дастаҷамъи якум якҷода ҳама кас беҳтаринҳо бояд ҷамъ шаванд. Машқ меварзанд, баъд якбора ба мусобиқа мебироянд, иштирок карда, баъд мебиёянд. Баъди ин анализ мешавад. Нигоҳ кардан дар кор, чӣ хел баромад кардан, барои чӣ бой додан ё ки чӣ хел пешравӣ буд, чӣ мерасид, чӣ намерасид, анализ карда, баъд мусобиқаи дигада ислоҳ кардан мумкин. Умеду боварӣ ва тамоми анамун, агар гӯем, интизориҳои мухлисону мураббиён аз Баҳодур Усмонов соли 2022 хеле зиёд буд. Аммо агар таваҷҷӯҳ кунем ба натоиҷи ин варзишгари бисёр ҳам муваффақи кишвар, соли 2019, ҳангоме ки қаҳрамони Осиё гардид, дигар ҳам соли 2021, ҳам соли 2022 ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфт. Оё ин нигаронкунанда нест, ки Баҳодур ба ҷои он ки пеш равад, аз қаҳрамонии ҷаҳон натиҷа гирифтанро талош кунад, баръакс, натиҷаҳо сусттар мешаванд? Чӣ назар доред ба ин касбияти Дар Баҳодур? инҷо таҷриба гуфтагӣ гап ҳаст. Таҷрибаи мусобиқа намерасад. 2019 сол, баъде ки чемпиони Осиё шуда омадагӣ буд, мо то охири сол бисёр маротиба иштирок кардем дар мусобиқа барои гирифтани роҳхат барои Олимпиада. Олимпиада ки баъди коронавирус ҳамин хел шуд, 2021-да тайёрӣ қариб набуд, суст шуд. Барои ҳамин. Аз ҷиҳати касбият, аз ҷиҳати маҳорати инфиродии Баҳодур шумо, яъне, мутмаин ҳастед, касбияташ, ҳунараш, истеъдодаш хуб аст? Хуб аст. Барои ҳамин ман гуфтаистам, таҷрибаи мусобиқа кам. Агар ки таҷрибаи мусобиқа бисёртар бишавад, пеш аз мусобиқаи калон тайёр шуда баромад мекунанд. Дӯстони азиз, ёдовар мешавем, ки Федератсияи бокси Тоҷикистон ё ҳамон варзишгароне, ки дар риштаи бокс фаъолият мекунанд, хеле пешсаф ҳам ҳастанд. Қариб дар ҳама бозиҳои олимпӣ намояндагони бокси тоҷик ширкат мекунанд, кӯшиш мекунанд барои касби саҳмия, касби ҳамон холҳое, ки ба бозиҳои олимпӣ роҳ ёбанд. Аммо имсол, соли 2023, як қатор мусобиқаҳои интихобӣ, аз ҷумла чемпионати Осиёву ҷаҳон дар назар аст. Хуб, акнун чӣ кор кунем бояд, ки мунтахаби мо барои гирифтани холҳои олимпӣ талош кунанд? Моҳи март чемпионати ҷаҳон байни бонувон мегузарад, моҳи майда чемпионати ҷаҳон байни мардон мегузарад. И мусобиқо вай наметиҳанд, фақат хол метиҳанд, хол метиҳанд. Но мусобиқае, ки бозиҳои Осиё моҳи сентябр мегузарад, ҳамон ҷода якум, дуюм ҷо роҳхат мегирад. То охири соли 2023 рейтинг гуфтагӣ чиз ҳаст. Пеш аз рейтинг гирифтан чанд намуд мусобиқо ҳастанд барои гирифтани роҳхат. Радабанди рейтинги ҷаҳонӣ. Рейтинги ҷаҳон. Ин мусобиқо оле маълум нестанд куҷода, нақшада ҳастанд, но куҷода мегузарад, ай кадом то кадом моҳ нест, дар нақша ҳаст. Лекин ба ҳар ҳол бояд мо омода шавем ку. Барои ҳамин ай якум то шашум ҷо то охири сол агар ки рейтинг ба дароем, значит, роҳхат мешавад. Беғарзи ин, 2024 то моҳи март ду мусобиқае, ки барои гирифтани роҳхат мегузарад, и рейтинг. Шумо дар кадом вазнҳо бештар аз муштзанҳои мо умед дорем ё ки боварӣ зиёдтар дорем, ки мо дар ҳамон вазнҳо имконияти шомил шудан ба радабандии ҷаҳонӣ ё гирифтани ҳамон роҳхати олимпиро дорем? Ҳозираш ба боварӣ дорам, ки дар вазни 63,5 кило Баҳадур Усмонов, дар вазни 80 кило Неъматуллоев Шаббос, дар вазни 57 кило Самадова Меҷгона. Мана инода ман ҳозираш боварӣ дорам. Но беғарзи ино бо ҳашт нафар ҳастанд, ки беҳтарин аст. Беҳтаринанд, дар мусобиқаҳо иштирок карданшон дар кор. Кадомаш Маҳорати варзиширо мебардорад баланд, барои 2028 тайёрӣ мебинад ё ки дар роҳат мегирад ба мусобиқае, ки дар 2024 Париж ба мегузарад, бозиҳои олимпӣ, метавонанд ҳаракат кардан. Чун шумо дар мавриди Шабоз Неъматуллоев гуфтед, чаро имсол чандон муваффақ набуд ҳамин варзишгари мо? Чун мо медонем, солҳои пеш хеле ҳунараш хуб буд, кӯшиш мекард барои касби зинаҳои ифтихорӣ дар мусобиқаҳои бузург. Не, ҳозирам дораду. Ҳамон пеша ки ман гуфта будам, ки мусобиқаое ки мо пеш аз мусобиқаи калон иштирок кардан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ намерасад. Ҳамино агар ки мерасиданд, баландтар баромад мекард. Давлат Болтаев имсол аз ҳамон 11 медале, ки муштзанҳои мо дар миёни варзишгарони то 22 сола ба даст оварданд, ягона нафаре буд, ки нишони тиллоро соҳиб шуд. Умуман, дар мавриди ояндаи ҳамин варзишгаре, ки воқеан ҳам аз ҷиҳати ҷусса, аз ҷиҳати ҳамон, чӣ гӯем, ҷавобгӯ будан ба риштаи бокс хеле мутобиқам ҳаст, ояндаи ҳамин варзишгарро шумо чӣ гуна дидани ҳастед? Ҳашт нафара гуфта будам ку, ҳамонҷода Болтаев Давлатам ҳаст. Барои ҳамин ва ягон кас намегӯяд, ки як натиҷа наметиҳад. Тайёрӣ мебинад, иштирок мекунад, баъд мебинем. Якум вазн, вазнаш 92 кило то 92 кило, қадашам мерасад, қувваташам мерасад, фақат техника, тактика, баъд иштирок кардан дар мусобиқаҳо, тайёрӣ дидан. Мураббиёне, ки дар минтақаҳои Тоҷикистон фаъолият мекунанд, имрӯз барои рушди риштаи бокс дар Тоҷикистон чӣ нақш доранд? То ҷое ки мо медонем, қариб дар ҳама минтақаҳо ҳастанд гурӯҳҳое, ки ба ин ришта машғул ҳастанд. Махсусан дар вилояти Суғд хеле як мактаби бузург аст, ки муштзанҳоро тайёр мекунад. Нақши мураббиёни минтақаҳои имрӯз? Пеш чӣ хел вай мекарданд? Ҳар як кас худаш, як кас Ӯзбекистон меравад, як кас Қазоқистон мерафт. Ҳозир ба нақша кор мекунем. Машқҳои дастаҷамъӣ, якҷода ҷамъ мешавем, тайёрӣ мебинем, киро куҷо равон кардан, ҳамина тренерский совет қати маслиҳат мекунем, баъд равон мекунем. Агар, чун шумо гуфтед, тибқи нақша сурат гираду ҳар як мусобиқае, ки варзишгарон сафарбар мешаванд, бо ҳайати федератсия, мураббиёну сармураббӣ машварат карда раванд, гумонам, як натиҷаи хуб ҳам ба даст меояд. Дар мавриди насли нави бокси кишвар чӣ назар доред, ки имрӯз он наврасону ҷавононе, ки тамрин карда истоданд ва аллакай аксарияташон аз мусобиқаҳои байналмилалӣ натиҷа ҳам ба даст оварданд, ояндаи онҳоро чӣ гуна диданӣ ҳастед? Гурӯҳҳое, ки барои гузаштан барои калонсолон, ино захира мегӯянд. Бе захира пешравии ягон варзиш намешавад. Агар ки захира ки нест, сол ба сол варзиш пас меравад. Яъне ҳамон захира имрӯз чӣ гуна аст? Захираям ҳозир дида истодем, что чемпионатҳои Осиё байни наврасонам ҳаст, байни ҷавононам ҳаст, байни калонсолонам ҳаст. Ҳама ҷода иштирок карданшон дар кор. Беғарзи чемпионати Осиё, чемпионатҳои ҷаҳонам ҳастанд. Пеш аз мусобиқаи калон, албатта, ду се маротиба ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок карданашон дар кор, дар машқҳои дастаҷамъӣ тамрин карданашон дар кор. Барои рушду пешрафт ва ҳарчи бештар ҷалб кардани духтарон ба бокс имрӯз барномаҳои махсус ҳаст, ки бонувонро мо бисёртар даъват кунем ба ин риштаи варзиш? Кам кам шуд баъди 2012-ум сол, баъде ки Мавзуна Чориева дар Лондон 2012 ҷоизадор шуда буданд, бисёр буданд. Ҳозир кам шуданд. Ба фикри шумо, чаро кам мешаванд? Намедонам, намедонам. Шумо, масалан, мураббӣ ҳастед, шояд ягон хабарҳо ё ки ба гӯши шумо мерасад, ки чаро духтарон намеоянд ба толорҳо. Баъд чӣ кор кунем, ки онҳоро бештар биёрем ба толорҳои варзишӣ? Мана, ҳозир федератсия агар ки кор ба даромад, чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионатҳои Осиё ки ҳаст, духтаро мебиёянд. Албатта, агар ки омада машқ кунанду иштирок накунанд дар мусобиқо, духтароам намешаванд. Аслан имрӯз ба ҳар ҳол ҳастанд, машқ мекунанд? Ҳастанд, машқ карда истоданд, но дар мусобиқаҳо иштирок намекунанд. Беғарзи чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, дигар мусобиқаҳода иштирок накарданд. Се чор нафар духтарое ки ҳозир иштирок карда истоданд, ино каманд. Рафти тамринҳо имрӯз, агар таваҷҷӯҳ кунем, бо тариқи ҳамун система ҳаст, системае ки, масалан, шояд замони Шӯравӣ буд ва имрӯз системаи нав. Имрӯз ҳамун муштзанҳои мо бо кадом ҳамун раванд кор мекунанд, бо кадом барномаҳо кор мекунанд? Ҳозир мактаби Тоҷикистон мегӯем. Ҳозир системаи Шӯравӣ ҳоли мондагӣ бисёр одамода, но бисёр ҳозир нигоҳ мекунем, ҷо тарафҳои Куба, тарафҳои Америка, тарафҳои Европа ҷода техника пештар, техникаро пештар бурдан дар кор. Агар ки техника зиёдтар бошад, тактикаи бокс дига хел мешавад. Ҳозир як система қатъӣ кор намекунем, чанд намуд системаро пешравӣ бурда истодем. Вақте ки техникаро зиёдтар мекунем, тактика худ ба худ, баъди автоматизм тактика ба медарояд. Баъд чанд намуд боксёрҳо ҳастанд, ҳар як боксёр қатъи чӣ хел баромад кардан дар кор, ҳамин хел саволам ҳаст. Инҳоро дар машқ истифода мебарем. Баъд кори психологӣ, бе психологӣ ягон пешравӣ намешавад. Агар ки варзишгара гирему дар чемпионат Тоҷикистон иштирок карда партоем чемпионати ҷаҳон ба вай, психологически метавонад шикастан. Барои ҳамин хастан системаи мусобиқаҳои байналмилалӣ класс дорад: класси А, Б, С. А поён сар карда то А мегзарад, баъд Аа уже метавонад иштирок кардан дар чемпионатҳои Осиё, чемпионатҳои ҷаҳон. Албатта, ин беҳтарин коре ки ё ки бузургтарин коре ки айни ҳол бояд дар варзиши тоҷик роҳандозӣ гардад, ин ҳамин таъмин будани равоншиносо аст, чун мо мушоҳида мекунем, хеле каман дар кам аст, агар гӯям, қариб ки нест, иштибоҳ намекунем, равоншинос ки дар ҳайати мунтахаб бошад. Албатта, гумонам, аз соли ҷорӣ, аз оғози сол масъулин шояд рӯи ин раванд кор бигиранд, чаро ки маркази такмили ихтисоси кормандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аллакай дар ин маврид кор карда истоданд ва гумонам, ки ин мушкилии хеле бузурге, ки дар варзишгарони мо аст, бартараф мешавад. Ташаккур, устод, хуш омадед. То ҷое тавонистем, он мушкилӣ ё он пешрафту дигар паҳлӯҳое, ки дар риштаи бокс буданд, имрӯз ба риштаи таҳлил бикашем ва барои бинанда каме ҳам маълумот бидиҳем. Дӯстони азиз, ёдовар мешавем, ки ҳамсӯҳбати мо буданд устоди варзиши Иттиҳоди Шӯравӣ, мураббии шоистаи варзиши Тоҷикистон ва ҳамзамон сармураббии мунтахаби бокси кишвар Мирзо Шамсиев, ки мо доир ба як соли иштироку умуман муваффақияту каму костагиҳои риштаи бокс суҳбат кардем. Дар ин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. То наздиктарин дидор, хайр.